бародарҷоно, меам мушкилӣ дорам, ки гум кунам бояд. Ин бачаи ман чашмакош нобинояд намебинад, чашмош махтам мебояд оператсия кардан дар кор. Ҳам ба сараш киста дорад, оператсия кардан дар кор. Ами акай бобоҷон медиҳ хоҳиш кардам, ки ин бачаи маро навор кунем партия, гум майлаш, маро гуфт навор кунем. Мана партия гум махдум навор кунам, чӣ мекунам? Дайтун мекардам. Амура акай бобоҷона гуфтам, май навор кунем партия. Ин бачаи ман чашмакош намебинад. Ай шумо хоҳиш мекунам бародарҷоно, ки дар ин даҳаи моҳи шарифи Рамазон дастгирӣ кунед, хайрохтона бирасонед. Ин бачаи ман ҳам киста дора, ҳам чашмакош оператсия кардан дар кор. Барам зурм намерасад, ҳаман зурм намерасад. Хай оператсия кардиан дар Москва казан будан дар кор. Ин бачаи ман бояд бар ман оператсия кунам. Дар ин моҳи шарифи Рамазон хайрохтона бирасонед. Хай номери душанбести 905 72 98 98. Ҳамин бачаам пешидагам хеле кор кардан наметавонам. Хай доимиан нигоҳ мекунам, 2 сола шилистаина раҳ гашта наметавонам, ҳам намешинам, ҳам чоғовар намеравам. Барои чӣ ки тамом маззаш нест. Шумо хоҳиш мекунем, ки дастгирӣ кунед бачаи маро. Дар ин моҳи шарифи Рамазон, дар ин даҳаи Арафа савоб мегирем. Акои хайрхо, акои хайрхо илтимос мекунам аз шумо. Ман кор кардан наметавонам ба ин, фақат амиан нигоҳ мекунам, ки чӣ накунам. Уст меравам мезанам, саршес меравам, саршам мезанам. Барам ба дастакош чашмакошам мекова мегирад, ки чӣ бошад, ой бошад, ки намешавад, фақат гизалагӣ мекунад, намешавад. Ҳам чиликош чизориной чашмошам мекова мегирад, ки бошад мегирад. Барам аз шумо хоҳиш мекунам, ки дастгирӣ кунед. Номери душанбести 905 72 98 98. Ин душанбести ай хидмат. Аз шумо хоҳиш мекунам. Дар якай бобоҷон медиҳарам, ман худам гуфтам, ки навор мекунам дар чилитон партия. Дар сайтон партия. Инами сайтонда гуфтам партия, гуфт ки майли, гуфт хоҳарҷон. Чӣ кунем? Гуфт мепардом ба сайтон. Марам вай амдай нагуфта, дар худо нигаҳбон бошад акай бобоҷона. ҳамаи шумо худо нигаҳбон бошад дар ин моҳи бузург, дар ин моҳи шарифи Рамазон. Касоне ки ин бачаҳо ки маро дастгирӣ мекунанд, худованд баракатаи сараш бирезона, худованд хори дунё дунёш накунад. Парвардигор дар ҷое бошад, нигаҳбонш бошад. Дар ҳамин хонаи очамон хай надорам ҳеҷ шароите, ки ҳамин чӣ кунам. Фақат ҳамин нигоҳ мекунам. Тамом зурм мерасада. Фақат бачаам дар ин хонаи очамон хонаам надорам. Хай тамом ҷем бо ин бачаи ман тез касал мешавад, киста дорад, чедиш мекунам. Марам зурм мерасад, тамом кор намекунам. Ман ки ин бача ба чӣ кунам? 905 72 98 98 номери картам душанбести ай.